Бародарони азиз, ман амо имрӯз дар сарчашмаи Кӯлоб сафар ба тарафи шаҳраки Чаган дорем. Дар шаҳраки Чаган ба хонаи Қурбони Қадам. Қурбони Қадам. Инҷо бошад деҳаи сарчашмаи Кӯлоб. Сари поворот, сари поворот. Бародарои азиз, мана бубинед, ки мо имрӯз ба шаҳри Қадами Қурбон, яъне ба шаҳри Чаган омада истодаем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи. Фардози фардози. Ҳалолут бод. Ман мардак боре айҷа бирам. Мухлисои азиз, ман ҳамису бирам бахтовар нашоидӣ на атои на барои Қадами Қурбон як ҳайкали ҳамин бронза чӣ месозад. Э, мухлисо, диде на, мо хабаргирии Қадами Қурбон омадем. Дилам намуд, дилам намуд, тага шайру дека дека дилам дала утума ахир нашид аз дунё. Э, бародар, ми надорам. Ҳамин ҳамин фарду деси гуфтам, ҳамин қадам ай. Хуби, мегарде? Биё гашт. Шофёр та нам бача бар даги, а? Шофёр ам гудаки. Бача та ина бера. Ҳиҷрӣ. Сари поворот та бугум. Сари поворот ки. Сари поворот ку. Ассалому алайкум. Дарам мефаҳмад. Раҳмат намегӯӣ? Биё амачакт кунам, биё амачакт кунам. Я дошум. Я доште? Ҳа, барори кори, барори кори иқболу обрӯ. Аллоҳу акбар. Э, ҷигарша. Набирата бача. Гуфтеси, ака? Дӯстони азиз, ман акнун омадем, расидем дар хонаи акаи азизамон Қадами Қурбон, яке аз ҳунармандони шинохта. Хоб, дӯстони азиз, касоне ки раи хонаи Қадами Қурбонро гум мекунанд, омада ман ҳамин афишара мебине. Кай ака? Пештара? Ха, ака, хуш омадем ба диёрои мо, хуш омадем, сарбаланду хонавода бошед. Мана мо имрӯз омадем, ки ҳамроҳ чӣ хеле шид и шамол иҷа ҳами хеле хеле. Мега ки гар иморат сохтӣ дар баландиҳо бисоз, дӯстиро ҷустуҷӯ дорем мо. Ин дӯсти азиз гапҳои шоира гирифта шуморо хабаргирӣ омадем. Ки бародар сайёра Мерих намереса. Саломат. Ака, биёд хона дурем ё ки надурем, хеле кинем охи. Дар ин берун қабида шитим оя. Хонаш будурем акара. Бе мемуно марамат. Оз бо ай хона надем, берун бубурем. Ин хона бо ай берун хунука ака? Хонат бо шамол дора, чӣ хеле дора? Бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Ният ба кори хайр, налат ба кори шайтони лаин. Мемуно. Ассалому алайкум. Э, чӣ хел дударҷон? Бача ки меши? Бача кай қадами ё бачаи Қадами Қурбон? Бачаи Қадами Қурбон. Ассалому алайкум. Шумо чӣ хел? Шумо бача ки меши? Бачаи Қадам Қурбон. Бешухӣ? Ту ранги зафарчаи ку. Ассалому алайкум. Бача, бисмилла. Биё, биё. Бародар, мана тамошо кун. Заҳмата нигоҳ кун, меҳната нигоҳ кун. Меҳната нигоҳ кун, бародар. Бародар, иҷа биё, иҷа биё. О, бародар, гап нест. Ана ака. Ана ака. Меҳмонои азиз, хуш омадед. Мана. Ака саломат сарбаланд бошед. Ака Қадамҷон. Хай и ба фикрам ки худ фақат хеле мультикои ами американски тамошо мекунад. О, ана ки зур кард ҷура. Чӣ меравад ки ҳо, ира беҳтарин кард. И бо и чанд дар дорӣ, а? Ка айсу мезанӣ, аус мебурӣ? Тунел меган, ира афғонки гов меган. Ака бовар дорӣ ки мо ҳамин сирқан барои хабаргирӣ хеле худта ёд кардем, хесем омадем. Мега ҳам алон бира қадрдон не. Бале. Ҳамин ҷура барои ҳамин мо ҳам гуфтем ку дигар дилам тоқат накард, ман бе мардако кишо шидан дамират бомон. Чанд бародарои дига поён да нигоҳ дорам. Ки раҳои моро дидӣ чӣ хеле? Зур буда. Ман гуфтам ку ман албатта як вай месозам барои худу. Як ҳайкали вай мекунам ки ҳалолаш буд ин мардака. И худ чи у тарафот мехапи? Чанд барнома да дидам, ҳам такара нест. Ягон даҳан бихонам удака. Иншоалло шифо аз ҷониби Парвардигор. Ям як вай ҳоҷӣ, ям як намуд гуфти ӯ ки як ҳикмат ҳай. Худованд дард наметия, бо як сабаб дора, бесабаб дард наметия. Хай ака мана гуфти ӯ ки намурдем, ба тоҷикиш мегӯянд ки намурдем, чаганам дидем. Хай шумо тағай Сайҷон, бародар, ҳама дар рӯзи баҳор ҳамин ёди мо ки Худованд шуморо ёд кунад. Шумо ин ба ҳам дарбори мо як суруд ай Шодравон Ҷамшед Исмоил бари меҳмоно. به گفتگو بر کل با هم های آشنا بیا، به گفتگو بر کل با هم های آشنا بیا، بیگانه نیستی که بگویم بیا بیا، بیگانه نیستی که بگویم بیا بیا. در زندگی نیامدی روزی بپرسیشم، در زندگی نیامدی روزی بپرسیشم، مردم کنو بر فاتحه باری خدا بیا، مردم کنو در فاتحه بر خدا بیا، به گفتگو بر کل به همه سیجان بیا، بیگانه نیستی که بگویم بیا بیا. سیجان حاجی همه کسا خوش آمدید. Хуш бошӣ, обод бошӣ. Ха, ки шумо масъала шумо медонӣ пеш мо чанд қабланд. Я аз на ба хум медонем мис баробар. Мо ҳам хеле эҳтиёт чун мекунем, ай шали ҳам пада бисёр. Ба чиро? Ана ҷураи муши хак худо инсоф шун танавша ба гула шудашун сир мумкин сир кунанд дигар. Зарар мемонад. Ҳарам ҳарматшон кунанд. Хуш омадед, садқаи қадамотон. Саломат бошед. Ҳамин анҷа фарутун азоб кашино мен. иншалло, иншалло ба хайр. Иншалло мо ки мо ҳамин ҷура вале баҳораш бедарахт хун мешавад. Зинда бошӣ акаҷон. Хайр ара диди тағай Саидҷон, дига ҳамин кадом тамом ака. Дига ҳамин туннел кандесанд. Туннел кандесанд. Об ромадесан, иншалло раҳш ҳамин бура. Ин ара давомин дидем ки мардуми мо чӣ хел нисбати якдигар ба ҳам мераванд. Салом алейкум. Сабабаш ҳамое ки мо мисол дар деҳа зиндагӣ мекунем, 90% мо қарз зиндагӣ кесем. Имон ҳамон қарз дорем, тез тез салом алейкум мекунем ки ком зинда зинда я сума металам сума бигир. Ина мерафтем, ина тар аз бор мешим, мегуфтем ака ту моро туй оварда, ака ту гӯё ринг оварда. Охир ринг ки меоварди, каска доштем мо, қилеҷ қилеҷ мо намегирифтем. Меомадем теория мо физи омадаги мо разбор намекунем ку. Мешавам хеле ака. Дар туй задаганта. Ки? Не ам ура дач хеле. Ака разбор мешавад. Хирмо қадандаги. Дедем набда, дедем набда, ҳардаш хонадан тари иштаган. Ман калом ҳардаш тоқам. Ман синиш мега ки ҳам тари мешинем, мега чӣ кунем? Мега бихе ҳамон бозӣ кунем. Баъд мега чӣ бозӣ мекунем? Мега да бозии ура ура мекунем. Баъдаш мега ки хай самолёт парид, ҳардаш мехеза ура ура. Бо мега ки вертолёт парид, бо ҳардаш мехеза ура ура. Баъдаш мега ки айме тамом шуда наки ту буд. Баъд мега трактор парид. Ҳаме мегардона вех гӯшта ӯ ҳамашам яктиш мезана. Епада налад мега ту мара задӣ, мега ман тра назадам, мега ту задӣ дигар ки мезана. Ибра давша мега дай ура ура, ман чӣ медонам тра ки зад. Аки бозира нумуш ура ура, агана соқа. Талпау я? Талпау. Зинда бошӣ ака. Ака саломат сарбаланд бошӣ. Ин дутор кати ки мехона? Дутор акую ҷуриш ку. ёра мекунӣ ё не. Э, саломат бошӣ, бародар. Ин Латифи шоир ҳамиҷая? Аммо ози аммо навиштага мира. Ҳамо дар куҷое ҳози ҳамиҷа ҳаста? Ина қатим омади ажуя то телефонаш я телефонаш намекунӣ амура? О, о, ва Ҷамшед Алимов ва э ҳамура як телефон кун. Ҳамин мардуми ҷура мо ё табиае. Э рӯз афсаша гӯш ка ва зура ва ка зура беҳад зура Латиф. Латифи сози дом бора. Куҷо да ака ҳамҷа да я меҳмон дорум сахт сиро. А? Куҷо да? Хона да. Хай хона да боши ҳамҷа я бародар меҳмони мо шидагай. Ана сироға дорам мега бибинемаш. Гап за Шавкат ном дорам. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз Латифи, шумо хуб ҳастед? Мо ирӯз омадем дидори мубораки шуморо зиёрат бикунем, шуморо надидем, бародар. Ой, субҳоналлоҳ, субҳоналлоҳ. Агар фурсатро ғанимат дониста шумо ба назди мо биёед, бисёр хуб мешавад. Ин ҳамоди ҳозир намехезам. Шумо маро шинохтед? Абача, абача, субҳоналлоҳи ва биҳамди ака. Ман хостам хидмат оғои булбулиён гум. Бовар ки ҳамҷа омадам хитоёт кардам ака, бихе биёй аз зиёратун омадем. О, ин ҳамин хона ака қадам дам қадам занон фуромада рафтаним ака, биё ки аз на бигӣ кор кам думе шогирди мо ҳамсоя мурдой. Ҳа барои ҳамун дига ҳамун сум қисса накард. Оли чӣ мекунам? Оли ман аз пӯшах толина торат мекунам, бехезм миём. И чанд са ана бародарои азиз, мо сиҳат саломат манам омадем, худо хоҳад манам ба даруни сел ҳозибо мегзарем. Оқибатш ба хайр имон. Э бародаро, линготон авардорем. Шумо ҳарсед буфроен вақти оли биё тутар мерам. Буфроен ай тақати бизгарем ба уҷара мо. Ана буфроен танҷа буфроен. Ақибакӣ гузари хуба. Ақибакӣ. Анҷа чуқури бад нест мегӯ. Я санга партош маълум мешавад. Ай боло, не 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 боло шол, боло боло парт. Ҷазакаллоҳ. Субҳаналлоҳ. Бин, ак бая овдира бингу.